Ассалому алайкум, подписчикои Қараев ТВ, мардуми Тоҷикистон, аҳли ютуб, ҳама каса созен хубе? Дӯстони азиз, имрӯз 15 августи соли 2026 дар инҷа 10 сар баррои қучқорбаррои фурӯшӣ дорем. Ҳамаш нарай, дӯстони азиз. Нархошон 10040 сомонӣ. Боз конкретни айноми канали мо гап занен, бо арзон мекунад. Ҳамаш нарай, дӯстони азиз, 10 сар. Барроҳо қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. Видеоша соҳиби широӣ кардагиай, дӯстони азиз. Ина тамошо кунем барроҳро. 10040 сомонӣ, боз конкретни муомила дора. Номерош дар рӯи экран, ҳатман харидоро успед кунен, молоро ай даст натаҳен. Фақат дар канали мо Қараев ТВ ҳамин хел молоро шумо харидорӣ мекунед. Лайкоро бизанен, ҳатман дар канал обуна шавен, видеоро ҳатман поделиса кунен. Харидоро успед кунен, барроҳро ай даст натаҳен. Беҳад арзон мондестем да барроҳро. Боқӣ дар паноҳ Аллоҳ зинда бошад.